салом мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷи. Дар ин рӯзҳо хабарҳо оиди дастаи Барселона хеле зиёд нашр шуда истодааст. Даста баъди нокомиаш дар Лигаи Қаҳрамонҳо акнун бозӣ бо Реал Мадрид рӯзи 16 октябр дар доираи Ла Лигаи Испания анҷом медиҳад. Мо имрӯз навгониҳо оиди дастаро бароятон мегӯем. Аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. Бароят шинеду тамошо кунед. аллакай шӯру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тезу тунд шуда истодаанд. На ҳама топ дастаҳо мавсимиро бобарор оғоз карданд. Аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барсатиҷи. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳунарнамоии собиқадори бошгоҳи Барселона Жерар Пике дар рақобат муқобили Интер ӯро метавонад ба куллӣ аз ҳайат берун созад. Хави ва роҳбарияти бошгоҳ то рӯзи Эл Классико дуову сано хоҳанд кард ки жилкунда сиҳату саломат шавад. Пике ранҷдида ки дар ҳоли ҳозир на дар майдон ва на берун аз майдон ҳолу ҳавои хуб надорад, дар голи аввали Интер гунаҳгори асосӣ буд ва ин баромад Хавиро хеле ошуфтакор намуд. Жилкунда 22 сентябр ҷароҳат бардошта буд ва Хави мехоҳад ки ӯро дар Эл Классико ки рӯзи 16 дар назар аст ба майдон барорад. Албатта ин ҳам боз риски калон мешавад, чунки ӯ то ҳол ба куллӣ барқарор нагардидааст. Тибқи хабарҳои сомонаҳои испанӣ, Кунде ҳамроҳ бо тим ба Мадрид сафар хоҳад кард ва дар ҳайати асосӣ бозӣ карданаш низ дар назар аст. Френки де Йонг баъди ҷароҳат бардоштанаш дубора барқарор шуду дар бозии зидди Интер дар нимаи дуюм ба майдон баромад ва албатта кори аз дасташ бар наёмад. худи де Йонг намехоҳад ки дар чунин бозиҳои мушкил барои тим дар ҳайати захиравӣ бошад. Ӯ аз Хави бештари вақт дар майдон буданро талаб менамояд. Де Йонг пинҳон намекунад ки агар вақти зиёд дарёфт накунад, ҳатман дастаи худро иваз хоҳад кард. футболбози нидерландиро тобистон фурӯхтанӣ буданд ва худаш муқобилият нишон дода маошашро кам карда дар ҳайати нилнориҳо монд. Хай ҳеҷ гап не дар Лигаи Аврупо бо ҳамон дастаи сарбасар мезанад ки хоҳиши харидориашро доштанд. кулли мухлисони дастаи Барселонаро мусовии даста бо Интер хело хашмгин кардааст ва аз роҳбарияти тим хостанд ки Хави бо 100 000 орзуу армон овардаро ба истеъфо равон бинамоянд. мухлисони дастаи каталонӣ гуфтаанд ки Томас Тухел дар ҳоли ҳозир беруни даста аст ва бо истеъфои Хави ӯро ба тим ҷалб бинамоянд. Ба истиснои бозиҳои чемпионати дохилӣ кори Хавиву тимаш дар Лигаи Қаҳрамонҳо омад накард. онҳо дар 4 бозӣ доир намуда як пирӯзӣ ба даст оварданд ки ҳамон муқобили дастаи камбаҳои Викторияи Чех буд. дар сомонаҳои иҷтимоӣ аллакай хэштегҳои Хави аут хело зиёд шудаанд ва мухлисон ҷиддӣ аз Хави розӣ нестанд. даста имсол ҳаяташро хело қавӣ кард то дар Лигаи Қаҳрамонҳо натиҷае нишон диҳад, вале ба бахти бади Лапорте тим аз гурӯҳ баромадан наметавонад. ҳаводорон дар ин назаранд ки бо омадани Томас ҳаят қавӣ мегардад, чунки ӯ нисбат ба Хави таҷрибаи зиёд дорад ва махсусан дар Лигаи Қаҳрамонҳо. ҳамчунин бояд гуфт ки мухлисон қайд намуданд ки Хави хело зиёд ба гавии ҷавон бовар дорад ва ҳамчунин аз ҳад зиёд истифода будани бозингарони испанӣ ва натиҷаҳои ғайриқаноатбахши онҳо ҳаводоронро норозӣ намудааст. шумо чӣ фикр доред? мухлисони тоҷики Барселона Хавиро бояд ба истеъфо равон кунанд ё не? Томас Тухел варианти хуб аст? ин ҳам суол буд. ҷавоби суолро дар комментария бинависед. ягона бозингаре ки баъди мусовии ӯро зери тозиёнаи танқид қарор надоданд ин Роберт Левандовски буд. Лева дар бозии мазкур 2 гол зад ва баъди бозӣ бо хабарнигорон камбудии тимро қайд намуд. мо чуноне хоҳиши гол задан доштем ки хати ҳимояро фаромӯш карда будем. мо ҳатто ҳамроҳ бо бозингарони хати дифоъ дар ҳамла қарор доштем ва ҳамин гуна кадоме дар ҳимоя контролро аз даст дод. кадоме бошад ва фикри мо ҳамон Пике аст. дар охир гуфт ки мо 3 гол задем, вале 3 гол низ ба дарвозаамон сар додем. ба мо хунсардӣ ва оромиш намерасад. ҳамагон бохти Барсаро муқобили Интер аз набудани бозингарони асосии хати ҳимоя Кунде, Кристенсен ва Араухо меноманд. хайр табобат ёфта дар Лигаи Аврупо ба хубӣ баромад мекунанд. Барселона дар Лигаи Чемпионҳо бозии душвореро гузаронду тамоми даста ва мухлисон рӯҳан шикаст хӯрданд. даста дар майдони худ бо тими Интери Милан мусовиро ба қайд гирифт. ҳарчанд онҳо қисми аввалро бо пешсафӣ гузаронданд, вале дар нимаи дуюм аз уҳдаи нигоҳ доштани ҳисоб набаромаданд. голи Мартинес ва ассисти кардааш баъди нокомиҳои зиёд ба даста комёбӣ овард. мусовӣ сабаб шуд ки соли дуюм ҳам шонси Барсаро барои баромадан ба даври якҳаштниҳоӣ боз ҳам камтар кунад. аз ин бозии доиршуда Мартинес аксе дар сомонаи Инстаграмаш нашр кардааст ки зери он ҳамватанаш ва собиқ бозингари асосии Барселона Лионел Месси лайк гузоштааст. ин ба аксари мухлисон писанд наомад ва онҳо танқидҳои зиёде ба сомонаи Месси равон кардаанд.
бо кадом мақсад ин корро карда бошад касе огаҳӣ надорад. Инро мо ҷавоби Месси оиди бозгашташ қабул кунем ё чӣ? шояд ӯ барои ҳамватанаш хушҳол шуду барои дастгирӣ кардан ин корро карда бошад. хай ҳамаашро аз худи Месси мепурсем вақте ба Каталония бармегардад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.